Ғам намеша. Э майли. Ғолиб, Ғолиб ҷон, ман иҷадаем. Чо карди, Ғолиб ҷон? Сайҷон. Лабай. Як хизмат ғалда, акаҷон, як хизмат. Чӣ хизмат, Ғолиб ҷон? 1000 сомонак дар кор ма, Сайҷон. Тамом, Ғолиб ҷон, дай гармӣ ту наисто, ту рафтан бигӣ, оз ман мегӯм, ба хонатона меёран, Ғолиб ҷон. Не, ошино, ҳози да картам парто. Тамом, Ғолиб ҷон, ина ҳозир мегузаронам та. Раҳмат. Гузашт? О, гузашт. Э, гап нест. Раҳмат. Ғолиб ҷон, э Ғолиб ҷон, баъд насиб карда боша, ҳамун пули мара кай меёрӣ? Кай ки дидамат. Сафар, хабар дорӣ? Чира? Ҷамшед гузашт. Э, не, ай читари шид, э, худо раҳмат кина, бачаи зур буд, не ки. Я тоба бугу, я астағфирулло бугу. Подписчик кати мегум, 100 000-а гузашт. Он рӯзи ваъдаи ту саромад, наёмадӣ, нахли умед бо самар омад. Э, 100 таи дигар рест. Бо қарз бими? Не, қарз не, залог айфон. Э, телефони ман ку. Э, айфоната сахт қаб, маста дуз наброр. Ту бовар мекунӣ, ман ҳар дафъе ки миём, айдар медром, чашмом дар тай. Ман барои ту миём, ман иҷада об шидагим, ман барои ту об шидагим. Хайр, резак қарз. Не. Салом алейкум, духтарак. Я шаҳрахте свидание рафтестам. Свидание? Гул гирит беҳтар неми? Э, не, вай барои худам, то ки бизанам камтарак, ва як хушрӯ бибинам. Ира би, сураташ. Ако, якта кам де, дута тиаме. Меша. Ако, ако, хезит, мо руска досим. Иҷа ман руска дегам. Ҳаматон айшоти ма хӯрен, ҳаматон айшоти ма хӯрен. Чизе заказ мекунен, заказ кунен, хӯрен. Сумша метиҳам. Ако, унҷа ҳеҷ кас нест. Охи, ман барои аввай гуфтестам. Э, духтар, бо як те дигар рез. Ако, бо қарз бими? Э, доф, қарз не, а сумша мета. Ако, шумо пулаши метид ми? Не, не, не. Ман ҳози чувствовать кардаистам, ки ҳози мара ба телефон тамошо дорӣ. Ман чӣ қадр чувствовать кардам, ман ин чиза медонам, ба телефон ҳози мара тамошо дорӣ. Бо ай ҳама зуруш чӣ, ки ҳози бо як чиз дига гап мезанам, ишам шумо ҳайрон мешавед. Телефонот ана симкарта мехӯрам, симкарта мехӯрам. Хеле ҳайрон шудем, камтар ашушенда омадем. Боз бо як чиз дига гап мезанам ку, ай пеши худам шумо ҳозир бо хеле шок да чӣ мекунед, хеле меғалтем. Ассалому алайкум, бародарҷоно, созем, хубе? Ман асабием, настроение м нест. Аҳоли мара бинед, уболи ман мезанатона, мара айдаст додаесен, зеби мара гай. Бародаро, чӣ бовар намекунед? Қасам хӯрданам, шартай рӯзи рамазонда ду вагон ай пробка шида рафтага, бовар кунед. Ай ҳаштум этаж хидма партон намембарам, гуфта аидом баидом ма бипарам бигардам, мегӯм, ду вагон ай весмда любой ишта ҷавоб мед, ходу шер боша, динозавр боша, шер боша, баливоиш мехам, динозавр боша, даҳанша ранг кинои Кинг-Конг. Раҷа организатсияе ки тоҷики ринга барои чӣ буровардаги, зеби ринг то мая тобат ҳам шумо барои ман бояд талош кунед. Весм да любой ишта ҷавоб метам. Номерои ман 916 944 28 16. Ба худо, серьёзно гуфтаисам. Худо нигаҳонтон, бародар. Чокати Шаҳноза ҷони ма? Ҳама соза хуба. Гула? О, парк мерем насиб. Сози хуби брат? Озам не бе. Чокати? Ҳеч не, ҳамун Шаҳнозаро фаҳмидӣ? Ҳамсоя, ку ҳамсоя. Ҳамун чорум метр? Овай хади ҳамаи бачаҳо мегашта. Ганда намешем да. Э, не. Ҳаҷама бачаҳо гаштагия. Э, як минут бес, брат. Як минут бес. Э, давай дига ман да занг назам, ҳамаша фаҳмидӣ, мара фаҳмондам. Давай, давай занг наза дига. Чира фикр дорӣ, брат? Чира дункада рафтӣ? Ман ҳами ая ҷаст фикр мекунам ку. Ҳамун Шаҳноза. Ганда духтари хуба, духтари зурай ҳава. Ҳамун Шаҳноза? О, ҳамунра фикр кун, ганда духтари зурай. Эхе пашулакта нахуй ка. Салом алейкум. Соз хуб, саломатиёт хуб? Ҳаматаиш ду хабар дорам. Чӣ хабар? Як таш бад, дуюмаш бади бад. Бугу мад. Бугу. Нек як як бура, ҳар душа бугу. Охи арусат ҳар ду монда хиёнат кард. Чӣ хали? Қади ки? Қади калия. Ай, не, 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 наомадам, ҳози нав свежий хиёнат кард. Қади ки? Қади маъруф. Хиёнаткори латин, хиёнаткори бадбахт, хиёнат касе ки мада хиёнат куна. Салом алейкум. Соз хуб, саломатиёт хуб? Ҳаматаиш ду хабар дорам. Чӣ хабар? Як таш бад, дуюмаш бади бад. Бугу мад. Бугу. Нек як як бура, ҳар душа бугу. Охи арусат ҳар ду монда хиёнат кард. Чӣ хали? Қади ки? Қади калия. Ай, не, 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 наомадам, ҳози. Салом алейкум мардум, салом ба бародарони ғариб. Ман ҳамин кунаки ядига бугум, ин соли хуб не бачаҳоам, хеле касалои кундард бисёри бачи десиям, боварам ку. Мара гӯшкаи урод, ба ҳамин диву шикофӣ танг наша ки 2 рӯз пас кули саҳрез мегарда. Барои ҳамон ман тара чӣ пешниҳод мекунам? Рост мехези кабинети ма, кабинет 14. Духтуро ҳастанд, як ҳафта таблеткат метем, таблеткаҳои хуб дорем. 2 таблетка дорем, яктиш дунгомитсина, яктиш сихтирамон. Агар ҳамин як ҳафта да соз нашидӣ, ина ҳоли бо дар шоҳидӣ хутон, дар шоҳидӣ хутон. Духтура занг мезанам ку, духтур бо чӣ статиё қатӣ мегад, ба фикрам сари ҳам мешӣ. Доктор, салом алейкум. Алейкум салом. Сози хубӣ? Доктор, ҳамҷа касалӣ ба хаб каде, мақсад худаш бурук шес поён кадеса, ҳоли заразити бисёр хушрӯ шидагӣ нест. 2 таблеткаш метем як ҳафта боре дунгомитсини сихтирамон. Агар фоидааш накуна, мақсад бо ҳамун хешава кузлак мумкин неюш? Не, не, вообще кузлак мумкин нест. Ба и чӣ статья дора? Ҳамун дафтари ма дар тори шифонера. Ҳамун дафтара бин, саҳифаи 14-ра бин. Ярес талпа. Ярес талпа? Ши, тамом, докторҷон, зинда бошӣ, бо зангит мезанам. Ина бо чӣ мефората? Ина дар пеши худи доктора занг задам барои лечениёт. Барои ҳамон мара гӯш кард, ки ба мара мегӯянд гапҳои хуб бугӯ. Охи ҳам мардаки калон. Ман дига тира намедонам чӣ бугӯм. Биё, як бало ки дер ношида, биё аксия рафтеся кабинет. Алло, Далик родной, ты бихе ба тай дома биё, я идея сумкоркунӣ да сарум зад. Оҳо, 300-400 сум ҳастай дар як рӯз. Тамом тай дом дар киз брат. Биё, биё, брат. Чун кардӣ? Короче, гӯш кун, вақти гап задан нестай, ман куртка надорам, суи курткара бировардан. Рафтем. Рафтем, рафтем, сумкор. Дидӣ, брат ҷура? Дидум, брат, чӣ бизнесе? Короче, гӯш кун, мошино ё тараф омадестан, ягон мошини оста омадестай ку, ман тра тела мекунам, тихта мепартом. Бача, ҳеч намешавам. Э, не, ту калагиам хари? Реб мекунем, сум меканем, о. Мошин омадеста. Алло, Рустам родной, я ҷо бизнесаям, тай дом биё, гап мезанем, давай.